вақте мепурсанд ки дар мазҳаби Абу Ҳанифа ё ки дар мазҳаби ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам, дар мазҳаби Абу Ҳанифа мегӯяд. Абу Ҳанифа дар мазҳаби ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам аст. обрӯи Абу Ҳанифа аз пайравӣ оята ҳадис аст. ту ба ин суханҳо то наво одамои содаву одамои бефаҳму наворо метавонӣ гумроҳ кунӣ, фаҳмӣ накунӣ. далолати ҳар як одаме ки тура ай мазҳаб бихоҳад берун кунад, ту бидон ки ин одам дар ҳаққи ту некӣ намехоҳад. ин одам дӯсти ту нест. баъд чӣ мегӯяд? Не, мо дар мазҳаби ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам. ин гапа бӣ. мо дар мазҳаби паямбарем. дар давраи паямбар мазҳаб набуд ку? дар қабраи мазҳаб мепурсанад? ана